соли 2016 ягон аризаи давоги бо иштироки шахсони хориҷӣ баррasi карда нашуд бинобар ки муроҷиатам накарданд. Бо иштироки шахсони хориҷӣ суди иқтисодии вилояти Суғ 2 парванда баррasi кардааст, суди иқтисодии шаҳри Душанбе 3 парванда баррasi кардааст. ин кадом ширкатҳо ҳастанд? Феведи роҳи оҳани Тоҷикистон нисбати ҷнси ширкати Милли Казохстон Тимиржолӣ ҷумҳурии Қозоқистон дар бораи рӯёндани 258,805 франки швейсарӣ ва 1,792,771 сомонӣ аризаи даъвои қонеъ карда шудааст. Корхонаи муштараки Беларус Австриягӣ Ҷенти Спидиш ҷумҳурии Беларусия нисбати ҷиддиме Россия Техно энергокомплект якҷоя Россияи Тоҷикистон аризаи даъвоӣ нисбати $6,600 има ва €1000 даъво рад карда шудааст. Нисбати ҷиддидаме ОБК Сервис Федератсияи Россия Кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи беътибор донистани қарори Кумитаи андоз аризаи даъвогӣ рад карда шудааст. аризаи даъвогӣ ҷиддидаме Симит Федератсияи Россия нисбати ҷиддидаме Фарма шаҳри Душанбе дар бораи рӯёндани 112,461 рубл аризаи даъвогӣ рад карда шудааст. Вазорати саноат ва технологияи нав ҷисаки бюрои махсуси конструктории технологияи машинисозӣ ҷумҳурии Қозоқистон Кумитаи давлатии сармоядорӣ ва идораи амалии давлатӣ дар бораи бартараф будани монигӣ оиди маҷбуран баровардан дар ҳолати баррасии маълумоти умории пешниҳод карда шуд.